Ина хомшурбо кардем. Ида. Иди қурбона. Гӯштоша дем намегирем иншалло. Имрӯз чандум ай число? Сия, э? 31. 31. Ина иди қурбона да? Гирифтем ина 10 кило гӯшти гӯспанда. Ина калон вай дай. Дег да кардем. Дега чия? Иншалло гӯштоша мекунем. Подписчикои азиз, подписаться кунед мои канали мода. Нашавед. Ки зур омагия. На самом деле хомшурбо, хомшурбо шудагия. Ина ин бача тайёр кард. Имрӯз ида. Ҳамада ид муборак шавад. Ина ҳама омада ҳозир аяк сар метем. Иншоалло. Официанто да метем? Официанто ҳама ҳами сотрудник. こんにちは。 Яки зур буромада, буя бидай, гӯспанайда насам дора. Ки давление дора, нахра. Дига тавсия намекунем. О, дига чи тайёр мекунем? Ягон кас вай дора ку? Ман худам давление дорам, ман намехӯрам. Нахри. Дастом дакун. Дидам, чӣ хел. Короче, як гӯспана гирифтем, а дар дирне ҳаме андохтем. Ҳамин чор рӯз снимать ки мешавад. Иди қурбона. Нигаҳ кида гӯштош вай шудагия, э? Нигаҳ. Под заказной, да? Ва ҳама гӯштош дар дарун истодагия оле ина. Еда. Еда. Еда, да? Еда пишет. Дастом дар кард. Тамоми 3 минут нормально.